салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд фақат Toyota Corolla-ҳое мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раҳон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 82 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 519 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 65 55 39. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ё мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ҳолаташ хуб, состояниш зури бада, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 507 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 11 85 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Toyota Corolla 1 камрасход 100 км 7 литр, ходовои 99% кадамша, химчистка кардагӣ, мотор 100%, музика 4 баллон нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 234 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 11 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст рош дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат 3 моҳ, кондитсионер, печка ҳардаш кор мекунад, мошин дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 56 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 355 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 52 53 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст харидори конкретни любой соат занг зана, срочно мефурӯшам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 53 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 336 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 16 86 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Toyota Rumian вагон 2008, мотори 1.5, танировка 1 сола, мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 538 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 82 03 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2009, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Европая гаш вариантора алиша маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 507 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 99 80 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, боз савдо мешавад, мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 70500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 446000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 988 21 21 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳа мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Corolla Европа мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, обогрев сидени, мультирул. илтимос барои алиш занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 443000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 23 07 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2009, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, задагӣ умуман надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 507000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 887 73 75 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Toyota Corolla 1.6 тонировка то 20.05.2022 кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 418000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 84 48 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2005, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб аст, ягон камбудӣ надорад, тонировка документ нав кардагием, харидори аниқ бошӣ муомила мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 418000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 65 65 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст срӯш нофурӯшия як дастаи камгаштагиай, расходаш 7 литр бензин мехӯрад, нав гази евро 4 зада мешавад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 418000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 883 83 28 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 9 мошид ки хобад, мошин барои капиталка расход дорад, мошин салонест 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 253000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 22 82 72. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 74000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 469000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 22 20 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2007, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин,
коробка педачаш механика дар ҳамҷасои мошинтас Toyota Corolla Европа д калид документот то 5 январи 2022 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 67000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 424000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 936 00 78 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.